ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз дар бораи се мавзӯи гап мезанем ки пасути ино хабаранд, лекин ман хабар намекунам. Хеле ки шумо медонед ман дар бораи хабар гап мезанаму аз дигар тарафаш ва ин хабарҳо бисёриёш ҳам хеле ҳам пеш баромадагиянд ки смисл надорад дубора дар шумо гуфтан. Мақсади видеои ман дигар чизай. Чӣ хел хабар паҳн мешавад дар одамо ва чӣ хел хабара истифода мебаранд ва чӣ хел ӯ хабарҳо и корро дар ҷомеа вообще дар умум таъсир мерасонад ва киҳо сабаб мешаванд ки таъсири бад расонад дар ҷомеа ва чӣ гуна кардан дар корае ки таъсири хуб расонад. Ин хабарҳо хабарҳои хубам нестанд ва чӣ гуфтан дар корае ки на ба зарари ҷомеа шава, а наоборот ба фоида ва чӣ кор кардан дар корае барои пешгирии роҳҳои ино, на ин ки суханҳои бугӯй ки якбора бадтар шавад. Мисол гап мезанем дар ин видео дар бораи се хабар ки якеш латкӯб кардани сарбозое, дигареш латукуб кардани як тифли бегуноҳи намедонам мумкин як сола ё 2 сола боша аз тарафи модарша. خالی میزن مشتیگو فهمیدی مرضی حرامه اپشتی یا امر ما گام میشنو یا امر ما اپشتی عذاب کشیدم فهمیدی حرام زو یا امر اپشتی ما عذاب کشیدم یا امر ва дигараш зулм кардан нисбати модари худ аз тарафи як мардаке ки харвори пирай аймада мумкин калон боша. Ва ма чӣ гуфтанем? Ҳар се ҳамин хабарҳо иш ба иш пайвастанд ва мо сабаб мешавем, яъне ки мо гуфтам ман чиро дар назар дорам тамоми халқа ва аз ҳамада бо бештар ҳамон одамоеро ки аудиторияи калон доранд ки ӯро дигар одамо гӯш мекунанд. Ин бародаро кори шӯхӣ нест, ин реалния. Як чизе эффекти авторитет меган вақте ки одама количествои зиёди одам тамошо кунад ё ин ки одам ягон мақом дошта боша, гапое ки ӯ мега ӯро гӯш мекунанд ва бовар мекунанд. Мисол чӣ хел ту метавонӣ фикр кунӣ ки одаме ки ҳазор одамо тамошош мекунанд гапи ӯ дуруст набоша, мегӯй хай агар ки дуруст намебуд ира тамошо намекарданд ва одамо аз ҳамин бояд ки истифода баранд на барои ҳамаро ҷазир кардан, а наоборот барои хуб кардан. Раз ки тиро одамо тамошо мекунанд гӯш мекунанд ту як чизи я намуди гап зан ки ту пасути бигем ягон ҷои пинҳониш нестай, ту тарбия додасти насла ва мебуроянд худшона гарини мегиранд авияшни гирифта. Муҳим он нестай ки ту чӣ мегӯй, муҳим онае ки ту чӣ хелӣ мегӯй. Бале хайне ки ҳамун чӣ хелӣ гуфтантам ту ростша бугӯ. Ман як эксперимент кардагӣ будам, як саг доштам, ҳамуро ба ханда қати сухани бад мегуфтам, қавақоша медохтам хе, а ба гизалагӣ сухани хуб мегуфтам, шояд димша ҷимонда хирсандӣ мекард. Лекин мутаассифона одам саг нестай, ин чизоро намефаҳма. Одам агар чизе ки таъсириш бадай ба сухани хуб мулоим карда бугӯй, хиёл мекунад ки так ҳамин хел ҳаст. ва пеш аз оне ки мо мавзӯъро сар мекунем, бале дар варзиш одамо метавонанд ки пул кор кунанд, лекин бештар ҳамон одамои пул кор мекунанд ки дар варзиш профессионаланд, яъне ки худи ҷанговару бо худи бозингаро. Лекин тамошобини оддӣ ҳам метавонад ки вақти худша сарф кунад на барои тамошо кардан, а барои пул кор кардан. Пул кор кардан дар бозӣ и ҳамчун кор нест. Ин як чизе ҳасте ки мисол ба рафиқат шарт мекунӣ кадом даста ё кадом бозингар бурд мекунад. Агар ки ту хуб буфаҳмӣ следит кунӣ ҷангу бозиёро, ту метавонӣ ки дар бурди ӯ официально яъне ки шарт кунӣ, бурд кунӣ. Ва фаромӯш накӣ дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода бар барои бонус ба даст овардан ки ти бонусам баъдан метавонӣ мони ӯ сумкор кунӣ. ссилка барои регистратсия кардан дар сайт ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария маҳкамае. ва чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам, ин се мавзӯе ки ма ҳоло дар борашон гап мезанем, ино ба якдигариш пайвастанд. Яъне чӣ хел? Мисол гап мезанем дар бораи якум мавзӯш и латукуб кардани сарбозо, дуюмаш модар фарзандша я латукуб кардаистай ва сеюмаш ки фарзанди калон ба зидди модараш зулм кардаистай. Чӣ гуна ино метавонанд ки ба якдигариш пайваст бошанд? Шумо нигоҳ кунед ки модаре ки фарзанди якчандсолаша латукуб кардаистай ба фикри шумо аз ҳамин гуна фарзанд чӣ хеле фарзанд дар оянда ба воя мерасад? Магар ин фарзанд баъдан дар кӯча пеш аз мактаб рафтанаш дигар кӯдакҳоро латукуб намекунад, дар ҳоле ки ӯ ба латукуб калон шудагиай? Албатта мекунад. Вақте ки мактаб рафт дигар ҳамсинфоша латукуб магар намекунад, дар ҳоле ки ба латукуб калон шудагиай, чунин тарбия ёфтагиай. Магар ин фарзанд баъдан ба университет рафт дигар донишҷӯҳои ки дар уҷа мехонанд латукуб намекунад? Албатта ки мекунад. Дар охир магар ин
ҷавон агар ки писар бошад ба хизмати ҳарбӣ рафт дигар ҳамхизматшоша латукуб намекунад? Албатта ки мекунад, чунки чунин тарбия ёфтагиай. баъдан ин одаме ки дар армия ҳамхизматоша латукуб мекард ба хона бар бигарда, магар ин ҳамуи нестай ки зидди модараш зулм карда иста буд? Бале, мекунад. Бале, ҳозир ман медонам ки дар инҷа шумо мегӯед ки бародар ҳамаи хел нестай, ман ҳам хизмат кардагиам, лекин ҳеҷ вақт модарама латукуб намекунам. Гапи ту нолай. Бестен, ман ҳам хизмат кардагиам, як часта не, ду часта, ва ман ҳам ин корро намекунам. ман дар оила тарбияи ба латукуб гирифтагиам, лекин ман ҳеҷ вақт кӯдак да даст намевардорам. Бинен, маям ба латукуб калон шудагием, чунки ҳамамон ҳамин хел тарбия гирифтагием, лекин ман дар хизмат ягон маладоя як чертак задагӣ нестам ва ҳамчунин худи марам дар вақти маладоим задагӣ нестам. Чӣ гуна ин корро карда мешавад? Чӣ гуна одаме ки аз ҷомеаеда ки ба латукуб калон шудагия баъдан ба воя мераса, лекин ӯи хел намешавад? Бале, ин гап ростай, лекин мо наметонем бигем ки тарбияи бад ё ин ки таълими бад одама бад намекунад, барое ки аз байни ҳазор як каси хеле мебарояд. ман дар шумо мисол меорам як ҳолатера ки аз ду бародар мепурсанд, якеш миллиардер шудагиай, якеш бомж. аз миллиардераш мепурсанд, мега ки падари ма майнуш буд. аз бомж мепурсанд, мега ту барои чӣ бомж шудӣ? Мега ки падари ма майнуш буд. одаме ки падараш майнуш буд ба худаш хулоса баровард ки ман бояд ранги ӯ набошам, ман бояд ҳаётма тағйир битам, аз ин кор ибрат гирифт. абинен ин бародари дигаша ки ишам ҳамои падараш ҳам майнушай, лекин ин бомж шид. барои чӣ хотир? фикр кард ки яъне ки ира баҳона кард. яъне ки баъзе одамо аз кори бад ибрат мегиранд, а баъзе одамо кори бада сабаб мекунанд, причина мекунанд. а иш гуфт ки хай падари ман майнуш буд, мара мақсад хуб нахонондай, мада мерос намондай, аз ман дигар чӣ мешавад? ман бомж мешам. яъне ки шумо нагӯед ки тарбияи безеби ҷомеа аз кӯдакӣ ин қадар коро дар оянда дар ҳаёти мо таъсир намерасонад. таъсир мерасонад ишо как. акун ҳоло ҳамаша фаҳмидем, шумо ҳам мегӯед ки хай фаҳмидем ки сабаби ин коро дар чӣ будай, таълиму тарбия чӣ хел таъсир мерасондай ва видеои ту барои чӣ? пасу ти гапҳое ки та мегӯӣ бисёриҳои мо медонем, ин худаш хабар шид. не, видеои ма барои роҳи ҳалли ҳамин кора, яъне ки чӣ бояд кард. аз навънои коре ки мо мекунем дар ин ҳолатҳо бисёр чизое ки мада дард мекунад, барои чӣ ки одамое ки имконияти сухан гуфтан доранд, ӯро ҳазор одамо тамошо мекунанд, ҳамин кора нодуруст мегӯянд. мисол мегирем, мегӯянд ки вақте ки дар хизмат агар латукуб кардан, шумо баромада новостӣ накунед. бале, ин гап дар ман дахл надорад, барои он хотире ки ман латукуб кардани сарбозора новостӣ кардагӣ набудам. лекин ман хирсанд шудам аз ониш ки одамое ки дар ҳамин кор ҷавобгӯ буданд ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. ҳакун мегзарем аз гапи дигараш ки мегӯянд ки шумо ҳамин корора новостӣ накунед. ака бестен фикр кунед ки ҳамун новостӣ сабаб шид ки ҳамун шахсое ки латукуб кардан дигар сарбозора ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. ҳаме бароян мегӯянд ки шумо новостӣ накунед. барои чӣ? барои чӣ бояд новостӣ накунӣ? то есть ки аргумент меоранд ки агар ки шумо новостӣ кардем дар бораи латукуб кардани сарбозо, ин пас задани армия ё ин ки миллат ё ин ки давлат ё ин ки ягон чиз дига мешавад. магар шумо ин тарафша фикр намекунед ки дар ҳоли гапа гуфтан ин худ ҷиноятае, яъне ки пинҳон кардани ҷиноят ин худ ҷиноятае. шахсе ки ҷиноята диду пинҳон кард, ӯ ҳамчун соучастник бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. ман талаб дорам ки ҳар як одаме ки меброя ягон кас ҷиноят кардай дар интернет паҳн мекунад ва як кас дига мебарояд мегӯяд ки ҳамин ҷиноята ту бояд паҳн намекардӣ, ман талаб дорам ки чунин одаморо бояд ба ҷавобгарӣ бикашанд. на он одамоеро ки ҷиноята паҳн кардагиянд, а ӯ одамоеро ки мегӯянд ҷиноята паҳн накунед. ҳамин одамо бояд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. барои чӣ хотир ки ин худ пинҳон кардани ҷиноятае ва инам ҷиноят ҳисоб мешавад. ман фикр мекунам ки ҳама ба гапи ман розие ки дар бисёр ҷиноятҳое ки дар интернет баромадагиай паҳнш кардагиянд, мисол ба мисли ки ягон кас нисбати ягон духтаро гапҳои қабеҳ гап мезанад, ё ин ки латукуб кардани сарбозо, ё ин ки латукуб кардани талабаҳо дар синф муаллим ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. ҳамаи ҳамин корро ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд одамое ки дар ҳамин кор даст доранд, дар ҳолате ки ин кор дар интернет паҳн мешавад. ба мисли муллое ки баромад, хай мулло не, ба мисли як харе ки баромад гуфт ки ман пеши худованд рафтагиам. шумо бинед ки вақте ки ҳамуро видео кардан, ҳамчунин ман видео кардагӣ будам, ҳамин кор паҳн шуда, мақомот ҳамун одаморо ба ҷавобгарӣ кашид. савол дар инҷа ба миён меояд ки агар ки ҳамин хел шумиха намегирифт аз тарафи блогеро, магар ҳамун одаморо ба ҷавобгарӣ мекашиданд? бисёр ҷиноятҳое ҳастанд ки вақте ки ӯро ту паҳн намекунӣ, ҳамин хел хомӯш мемонад. яъне ки ман намегӯям ки мақомот кор намекунад, просто мақомот бедарак мемонад ва ба мисли
чунин муловори гумроҳкунандаҳо я хеле одаморо гумроҳ мекунанд ки яъне ки мақомот дар кадом ҳолат ба ҷавобгарӣ мекашад одамон ки агар ки ягон кас ҷалб карда бошад. Одамое ки одаморо гумроҳ мекунанд ҳамаи одамо тарафи ҳамон ӯро мефаҳманд ба гумроҳии ӯ рафтеста ва ҳеҷ кас ба мақомот муроҷиат намекунад ва мақомот ҳам вақти бекор надорад ки бидурад тамошо кунад алав ки чӣ кор кардеста. Вақте ки дигар блогерро мебуроянд дар бораи шумиха мехезонанд мақомот ина мебинад яъне ки ҳама мебинад на танҳо мақомот ва одамое ки дар ҳамин кор даст доранд ба ҷавобгарӣ мекашанд. Атии хар мебурои мегӯяд ки не видео накунед. Ту худ ҷинояткорӣ. Яъне ки мақсади асосии ман аз ин видео дар чиай? Ман дар ин видео чӣ гуфтаниям? Мақсади асосии ман дар ин видео роҳи ҳал, яъне ки роҳи бартараф кардани чунин мушкилиҳо аз ҷомеа барои он хотире ки агар ҳар як фарди алоҳида дар ҷомеа ҷинояткор боша ва мо ӯро пинҳон кунем, пасоти мо тамоми ҷомеаро ҷинояткор мекунем. Шаҳрванди бад ин хатари ҷомеа нобудии миллата ва мо набояд бихезем открита ошкор бигӯем ки мо бояд ҷиноята пинҳон кунем. Роҳи ҳал дар ин кор чиай? Ман армияра ё ин ки ягон кора ё ин ки ягон чира вабше ман пас заданда ихле чӣ надорам. Ман албатта ки тоҷикам, фарзанди тоҷикам. Ҳеҷ вақт ман ба хотири пасзанӣ ё ин ки ба хотири бадӣ нестам. Ман реалниша гуфтаистам. Реални мумкин ягон одамода агар сахт бираса ва гапои мада зид бошанд, чӣ блогера, чӣ халқи оддия, ман тайёрам ки любое касқати биром баҳс кунам ва гапои маро агар ки битонен рад карда бигӯен ки ман дар куҷош хато гуфтаистам, ман тайёрам ки қати шумо видео баҳс кунам дар назди ҳамагон. Ман тайёрам бинависед мада чӣ блогера, чӣ халқи оддия, чӣ касе ки набоша. Якум сар мекунем аз армия. Ман худам ҳамчун солдати хизмат мекардагӣ дар нисбати армия чизе меган намеган. Агар ки шумо пеши ягон солдат хабаргирӣ бирен, шумо мебинед дар ҳамун хонае ки шуморо ҷудо мекунанд барои пеши солдат рафтан, яъне ки дар ҳамун частое ки ман хизмат кардагӣ будам, ду часта ман хизмат кардагим. Списка буд, дигароша намедонам. Спискае ҳастае ки шумо мебинед ки солдатҳо чӣ мехӯранд, яъне ки анектараш чӣ бояд бихӯранд. Ҳамун списка ҳамаш ҳаст, яъне ки дар оҷа сабзавот ҳастай, меваҷот ҳастай, гӯшт ҳастай, ҳама чи ҳастай, ҳама норма хатияе ки солдат яъне ки бояд ки қувват дошта боша, бояд ки яъне ки солдат и тамрин додани халқи оддия барои тайёр кардан мабодо агар ки ҷанг шавад. Яъне ки аз ҳамин тараф фармон аз буланд хештагие ки шумо бояд солдатҳоро хуб нигоҳ кунед ва ҳамаи чизо ҳастай ва ман намегӯям ки ҳамаи ино дар списка ҳастанд барои он хотире ки ҳамаи ё ҳамчунин ба част ворид мешаванд. Баъдаш хайтон медонед, яъне ки ман чӣ гуфтанем? Вақте ки солдати маладой ба част ворид мешава, аз прокуратураи ҳарбӣ назорат мекунанд, яъне ки комиссия фиристода мешава ба част, як ҷамъомад гузаронда мешавад, дар махсус клубҳо доранд часто дар онҷа ҷамъомад гузаронда мешава ки бо солдатҳои яъне ки маладоё бигӯем суҳбат мекунанд ва мегӯянд ки чӣ мушкилӣ, чӣ чизое ки дорен шумо бигӯен. Бале дар ин ҷоз шумо мегӯед ки албатта ӯ солдатҳои маладоё открита гуфтан наметавонанд барои он хотире ки дар част як гапа агар ки ягон проблемаро бугӯй тара биз меган. Ҳар як шахсе ки дар част биз мешава вай дигар қирб надорад дар назди дигар солдатҳо. ҳоло дар болаи бо гап мезанем дар давомаш. Лекин аз прокуратураи ҳарбӣ ин масъалаҳоро пешбинӣ кардагиянд ва дар уҷа мегӯянд ки агар ки ту ягон мушкилӣ дошта бошӣ, дар коғаз навис мушкилита бе ному насаб, бе имзо, бе ягон чӣ ва ҳамаи коғазот дар як ҷо тал чинда мешаванд ки дар уҷа ягон ном неста. Агар ки ту нависонда бошӣ ягон мушкилита ба мисли норасоии хӯрок, норасоии нӯшока ё ин ки латукуб кардан ё ин ки зӯроварӣ, ту менависӣ, ина мегиранд, тафтиш мекунанд, чизе ки дар ҳамун ҷо боша агар ягон минус дарҳол бартараф мекунанд ки ин кор да ман худам шоҳид будам. Вақте ки ман хизмат мекардам, як одам дар ҳамун ҷо навистагӣ буд ки мода дар дохили рота об дар кора, яъне ки вай навистагӣ буд ки дар ҳамун ҷо ки об хунукай, ман мехоҳам ки дар ротаи мо оби ҷӯш боша. баъде ки ҳамин сухана навистагӣ буд, 2 рӯз баъдаш як канистри калон овардан бо киптилник ки дар дохили рота мондагӣ буд, оби ҷӯш. Любой солдат любой вақт мехест аз койкаш, фарқ надорад соат чанде ки буд, оби гарм мехӯрд. Яъне ки ҳамун навист ҳамин корро иҷро кардан. Ё ин ки мепурсанд ки агар ки шуморо зада бошанд, ягон кор карда бошанд, бинависед. Ман чӣ гуфтанем? Лекин мо дар дурун ҷазир мекунем ҳамара. Яъне чӣ хел? мебурояд блогери гарине ки 100,000 200,000 одам тамошош мекунад, боварш мекунад, мебурояд мегӯяд ки ту пинҳон кун ҷиноята.
дар ҳоле ки прокуратураи ҳарбӣ мегӯяд ки ту навис мада бугӯ ки ту чӣ мушкилӣ дорӣ. ай мебуроя мегӯяд ки пинҳон кӯ. ҳамин одаме ки мебуроя пинҳон кӯ мегӯяд ҳаминро бояд ба ҷавобгарӣ бикашӣ, чунки ҷиноята пинҳон кардеста. яъне мақсади ма чи ай? Основной мушкилие ки мо медонем, ҳоло бештар одамҳо аз хизмати ҳарбӣ мегрезанд ва ин дар ин гурӯҳҳо маро метавонед қуш накунед, чунки ман хизмат кардагиам. Ва барои оне ки аз хизмати ҳарбӣ нагрезанд, мо бояд чӣ кор кунем? Нагем ки агар ки ягон мушкилӣ шуд, шумо бояд ина пинҳон кунед, нагем. Ихеле не. мо бояд роҳи ҳалли мушкилиро биёбем. Окей? Ва роҳи ҳалли мушкилӣ дар чие ки одамҳо аз хизмат нагрезанд. Мисол, якум, бояд ҳамин хеле кард ки охи мара дар ин кор монанд чӣ хел кунем ма бикунам. Соф лоху пӯсте ки ҳамаро ҷазир мекунанд, мебуроянд гап мезананд. Якум, яъне ки бояд солдате ки аз хизмат мебарояд, бояд не қадар гардан дошта бошад, не тану дошта бошад, бубурояд дигар одамое ки вая бинанд, бигӯяд ки оҳ ман хизмат мерам. Барое ки бин ки дар хизмат одамо чӣ хел тану туш, чӣ хел чӣ доранд. Ин якум, барое ки ва вақте ки ман худам дар киноҳо солдаторо медидам, мисол чӣ хел солдат, чӣ хел танамтош, чӣ хел боя ман гуфтам о ман хизмат мерам. Дар кӯдаким ҳамин хел орзу мекардам. Яъне ки барои ҷалб кардани диққати одамо барои ба хизмат рафтан, дар шапкаи хеле нома нависта, хеле конкурс кардан ки мебурояд ки номат бояд хизмат барай не. Яъне ки диққат ҷалб кардан барои ба хизмат рафтан, ин якумаш. Нагем ки ҷиноята пинҳон кӯ. Ин якум. Дуюм, ҳар як одаме ки агар мушкилиша дар хизмат бигӯяд, набояд ӯро бизбиганд. Ҳоло ман мегӯм роҳша ки чӣ бояд кард? Одаме ки аз хизмат баромад ба танаву туш, дигар одамо диданша, ӯ ҳам аз ин кор бигем дилгар мешавад ва дигар одаме ки кора дид меравад ба хизмат. Роҳи ҳалли ҳамаи мушкилиҳоро ман чӣ мегӯм ва чӣ ба ман се новостира дар инҷа қуш кардастам, акнун гӯш кунед. Тамоми мушкилиҳое ки дар охир мегирем, дар хизмат рух мета, гунаҳгор моем, гунаҳгор ҷомеае, гунаҳгор падару модарае, гунаҳгор халқае, гунаҳгор ҳамон одамое ҳастанд ки имконияти сухан гуфтан доранд, гунаҳгор ҳамон одамое ҳастанд ки ҳазор одамо гӯшон мекунанд. Яъне чӣ хел? Эксперимент гузаронда мешавад, як чанд одама дар турма охранник мемонанд ва мегӯянд ки шумо охранникен, шумо ба ягон ҷавобгарӣ кашида намешавед. чӣ коре ки шумо нисбати маҳбусҳо накунед. Одамо дар давоми як ҳафта ҳамон одамое ки нормални одам буданд, одамое ки ҳамчун охранник буданд, маҳбусҳоро ҳамхел латукуб мекунанд ки нагуфтанӣ. Барои чӣ ҳамин кор мешавад? Барои он хотире ки ӯҳо медонанд ки моро ҳамчун охранникози мондагиам ягон ҷавобгарӣ мо надорем. Яъне ки одам ҳамон вақти зулм мекунад ки бидонад ки кори кардагиш ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. А ту хар мебурой мегӯӣ ки вақте ки агар ягон заду хурд чид, ягон ҷиноят чид, нагин. Вақти солдати бидона ки дигар солдата латукуб кард, ба ҷавобгарӣ кашида намешавад, дар натиҷа ӯ бештар латукуб мекунад. Ти имрӯз латукуба пинҳон мекунӣ, пага куштор мешавад. Оё дар вақти куштор шудан ягон кас тира хита ба ҷавобгарӣ мекаша? Ҳеҷ кас намекаша. Ҳамон одамеро ба ҷавобгарӣ мекаша ки куштор кардагиай. Лекин дар ин кор ту гунаҳгорӣ. Ту гуфтӣ ки латукуба нагин. Ин одам имрӯз латукуб кард, нагуфтан, ба ҷавобгарӣ кашида нашид, пага куштор кард. Худаш анаки дар вақти куштор мерава мешина. Лекин гунаҳгор ти. Анаки мегзарем аввал аз хили ҷомеа ки ҳамин одам чӣ хеле мешавад ки мебурояд барои чӣ солдата бояд бизанад. Мегзарем аввал самаи началаш ки куҷо чунин одам пайдо мешавад. Чунин одам пайдо мешавад аз оила ва чунин одама мо худмон месозем. Яъне чӣ хел? Ягон ҷои махфиш нестае ки таълиму тарбияи фарзанд аз ҷониби мо, тамоми халқ, тамоми ҷомеа нодурустае. Ягон кас рад накунен ки айб мешавад. Нагин ки дар оила вақте ки фарзанд гуноҳ кард, ӯро латукуб мекунанд. Ҳамин хел ҳаст. Ягон ҷои рад кардани ин нест. Агар рад кунен, шумо гунаҳгор мешен. Барои чӣ ма ҳамчун шахсе ҳастам ки ма ба худам ҳамин хел қабул додагиам ки фарзанд ма ҳеҷ вақт як шапотӣ намезанам. Барои чӣ? Барои он хотире ки зулм ин тарбия нест. Нигоҳ кунед шумо, дар психологияи одам, дар табиаташ як чизе ҳастае ки сопротивление мекунад. Ҳама вақт сопротивляться мекунад. Вақте ки ту фарзанда дар вақти гуноҳ карданаш задӣ, ӯ чӣ ба худаш хулоса мегирад? Оё ӯ мегӯяд ки ҳамин кори кардагии ма хато буд, барои ҳамин мара задам, бе дигар накунам? Не. Ӯ мегӯяд ки бест ма кореро кунам ки дар вақти гуноҳ карданам мара набинанд. Значит ки дар вақти гуноҳ карданам мара надиданд, значит мара намезананд.
якум стадияе ки мо ҷинояткор месозем. ҷинояткоре ки пинҳон ҷиноят мекунад. Ин гуна тарбия дар ҷомеа дизд месозад. Дуюм кораш, коре ки фарзандира мезананд барои кори кардагии худаш ӯ ҳаракат мекунад ки калон шаму зурм ба ҳамон одаме ки мара мераса бизанамаш. Ин психологияи ҳар як кӯдакай. Шумо ба ин гап бояд ки розӣ бошед. Мо месозем дар инҷа ҷинояткоре ки зӯроварӣ мекунад, ки баъдан мо ира дар солдатҳо мебинем. Сеюмаш, меҳр кандан аз падару модар, аз волидайн. Яъне ки ҳар як фарзандере ки мо ба зулму ба задан калон мекунем, ӯ мехоҳад ки ҳамон одаме ки ӯро мезана набошад. Ин кора ман реале дегим ки одамеро ман дегим мегуфт ки агар падараш ба ягон ҷо мерафт, мегуфт ки худоҷон отам дер биёя ё ин ки худоҷон отам наёя. Чунки вақте ки оташ меомад, ӯро мезад. Бинен, меҳр аз фарзанд аз байни падару модар канда мешавад ба хотири зулму зӯроварӣ. Дар бораи таълиму тарбияи фарзанд агар шумо бихоҳед, ман отдельно видео мекунам. Видео калон мешавад. Ман намехоҳам ки ҳамаша дар ин видео ҷо кунам, барое ки ин видео дигарай мавзӯш онае ки ман чира мехоҳам дар ин видео фаҳмонам. ҳамон одамое ки мебирояд мегӯяд ки шумо ҷиноята пинҳон кунед, гарениё. Ман барои ҳамиё гап заданем. Яъне ки шумо бинед ки дар ҷомеа вақте ки мо фарзанда ба зулм тарбия метем, мо аз фарзанд чӣ месозем? Мо аз ӯ ҷинояткор месозем. Баъдан барои ҳал кардани ин роҳҳо ҳар як падару модаре ки фарзанда ба зулм тарбия метаҳад ва ҳар як фарзанде ки ҳоло мара тамошо дошта бошӣ, агар ки тира нисбат дар оила зулм кардан заданда, то бояд ки муроҷиат кунӣ ба мақомот ва мақомот абязан бояд бошад ки чунин падару модареро ки фарзанда мезана ба зулм тарбия метаҳад, бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Вақте ки агар фарзанда ба зулм тарбия накардӣ, падару модарша ба ҷавобгарӣ кашидӣ, пасоти фарзанд худаш ба зулм тарбия намеёваву баъдан вай худаш зулм намекунад. Яъне ки чӣ гуна ту тарбия ёфтӣ, ҳамин гуна ту рафтор мекунӣ. Ва ин фарзанд баъде ки ба мактаб рафт, дар мактаб талабоаша намезанад. дар ман ҳолате буд ки директори мактаб дар ман муроҷиат кард, гуфт ки додарат дигар талабаҳоро задагиай. маълима файрод кардам, роҳбари синфша, одаме ки дар ҳамин кор ҳамчун шоҳидай. Гуфтам чӣ кор шид, чӣ гап шид, нақл кун. Ӯ гуфт ки додарат фалон талабара задай. Гуфтам окей, ба ту чӣ кардӣ? Барои чӣ ман савол додам? Барои он саволе ки пешаи муроҷиат кардани директор додари худам ба ман муроҷиат кардаги буд. Ба гуфтам ту чӣ кардӣ? Гуфт ки ман додарата задам. Баъдан додарат мара зад. яъне ки мара фарёд кардам ба он хотире ки на танҳо додари ма мисол талабара задай, балки маълима задай. Ба гуфт ки мара зад. Ма гуфтам харашо маълим, ҳоло ман додарма чораша медидум, ба он шарти агар ки ту намезадӣ. То ошто додари ма тира задай, талабара задай, ин худаш ҷинояте, қонуншуканияе. Лекин савол да ту ҳамчун омӯзгор, ту ҳамчун таълимдеҳ, ту барои чӣ талабара задӣ? Гуфт ки барое ки ӯ дигар талабара задай. Гуфтам харашо, вақте ки дигар талабара зад, ту бояд мана фарёд мекардӣ ку. Ту чӣ ба задӣ? Харашо, додари ма дигар талабара заданда ҳуқуқ надорад. Дигар тарафша мегзарем. Ту ҳуқуқ дорӣ ки талабара бизанӣ? Гуфт не. гуфтам хай бибро айҷа, мо далчи қатъи директор гап мезанем. Сараш хам маълим хес биромад рафт. Дар инҷа ман маълима гунаҳгор кардани нестам. ҷомеа ҳамин хеле ҳастае ки одаморо ба золимӣ, ба зулм тарбия кардаистем мо. Яъне ки ана ҳамин видеое ки ҳоло шумо мебинед ки модаре ки кӯдакша задаистае, ба зулм тарбия додаистае, ҳамин ҷомеаро мешкана, ҳамин ҷомеаро вайрон мекунад. Вақте ки ин видеоро пурраша ман дар телеграм канала мемонам, бидроин тамошо кунед. Ман дар ҳамунҷа описаниеша хеле ҳам безеб нависондагим, бисёр одамо хафа мешаванд ки ту барои чӣ хеле нависондастӣ. Вақте ки ту тифла аз ин синни солаш бад тарбия метӣ, ту ҷомеаро шикастаистӣ, ту ҷомеаро вайрон кардаистӣ. Чӣ хел ма бояд асабӣ нашавам дар ин кор? Вақте тифла аз кӯдакиш ту тарбияи бад метӣ, ту тифлеро тайёр мекунӣ ки вай ҷинояткор мешавад, дар мактаб ҷиноят мекунад, дар донишгоҳ ҷиноят мекунад, баъдан биромада дар армия ҷиноят мекунад. Ва ӯ садае ки чанд сад ҳазор просмотр дорад, мебурояд бо ин хел мегӯяд ки муҳим нестае ки ту чӣ мегӯй, муҳим онае ки ту чӣ хелӣ мегӯй. Ва ҷиноятҳое ки рух метаҳанд дар армия набояд мо видеош кунем. Ман барои ин аё гуфтаистам. Яъне ки аввал мушкилии ҳамаи ҷомеа дар чи ай? Якумаш зулм дар оила сар мешавад, баъдан зулм омада майда аз мактаб ба донишгоҳ ба армия омада дар армия рух метаҳад. Баъдан як кас дигар мебурояд мегӯяд ки
дар армия рух додагира ту пинҳон ку ту нагӯ то инс ки нагӯ барои он хотире ки ба ҷавобгарӣ кашида ӯ одамо нашава. ӯ одам аз армия мебарояд, баъд мебинӣ ки як духтара аз даҳум ошиёна мегӯянд ки вай духтар хиша партов. Бо мегум дар охиронош ҳар як шахсе ки гапҳои мара хато мефаҳмад ё ки мегӯяд ки ман ба хотири ягон минус гап задагем ба гапҳои ман розӣ нестай, ман открита тайёрам ки қад шумо баҳс кунам дар видео дар назди ҳамагон. бубуроен гап занем. Ма чӣ гуфтанем? Барои роҳи ҳалли ҳамаям ё видеоам дар рӯзи бачид. Якум шумо ҳаракат кунед ки таълиму тарбия дар оила бояд хуб боша, то ки инчунин корҳо дар хизмат нашавад. Ҳамон одаме ки дар хизмат латукуб мекунад дигар сарбоз ша, вай одам ба латукуб калон шидагиай. Вай мехоҳад ки ҳамун ғазаби даруниша дар як кас дигар бубурора ва дар хизмат барои оне мекунад ки ҷавобгарӣ нест. Одамеро ки латукуб кардаестай наметавонад ба дигарон муроҷиат кунад, барое ки ӯро биз мегӯянд. А ту баромада гуфтаестай ки нагӯ ҳамин кора. Тасаввур кунед, одаме ки латукуб мекунад бо мекунад корша. Барое ки ту гуфтӣ ки нагӯ, видеои тура мебинам мега оҳ ана ин гуфт нагӯ, дигарон намегӯянд. Худи одамеро ки латукуб кардасай, ваям намега, барое ки ӯро биз мегӯянд. Тамом корша кардан мегира. Баъдан аз латукуб ба кор мубаддал мегардад. Видеои мара чӣ хеле фаҳмидем, нафаҳмидем, ман намедонам, лекин ман як чиз гуфтанем. Кадом одаме мебурояд дар назди ҳамагон публично мега ки ҷиноятҳо бояд дар интернет паҳн накунӣ, чунин одамо бояд ки ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. То ки пинҳон кардани ҷиноят ин худ ҷиноят аст. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.